ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама шахсоне ки ин лаҳзаҳо моро тамошо доранд. Ҳама каса дӯстон, як бор хуш омадем ба канали Мошин Савдо. Дар навори имрӯза мо гап мезанем дар бораи 13 мошини фурӯшӣ аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. Мошинҳои хуб бо нархҳои дастрас. Навора бародар, тамошо кун то охира, боварӣ дору мошин дилхоҳ тамёбӣ ва дастгирии моро фаромӯш накун. Ва бародарое ки мошини фурӯшӣ замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чиз зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат дӯстон, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. Ин мо WhatsApp ҳастай, ба мо равон кунен ва мо боша дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Раҳмат барои дастгириётон бародаро, барои лайкотон ки дар ҳар як навор дастгирӣ мекунен. Зинда ва сарбаланд бошен. Фикротонро ҳатман дар зери видео нависен. Мо боша сар мекунем эълонҳои имрӯзара. Курс бошад 1000 рубл 147 сомони тоҷикӣ. Навора сар мекунем, рафтем. навори имрӯзаро сар мекунем. Як мошини фурӯшӣ ҳастай бародаро, газел ки соли барориши 2006 солай. Бензин газай гуфтай, коробкаш механикай, ҳолаташ хубай, камбудӣ надора. Фақат мешини ҳайш мекунӣ, срочно сум дар кора гуфта, ба ҳамин сабаб мефурӯшимаш. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Деваштич бародаро ва нархша боша гуфтаиса 27000 сомони тоҷикӣ. ки бо рубли имрӯза гардонем 182000 рубл мешава. Харидор аниқ боша гуфта бо муомилат дора. Марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира айхиди соҳиби газел дарёфт кунед. нархи беҳтаринаш кадай, марҳамат занг занед, ай даст натенша. Сеюм мошини фурӯшӣ ҳастай ВАЗ 2112. соли барориши 2004 сол, кузофи седан. Ранг боша серебристия, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша гази бензин, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега соҳибаш. ҳуҷҷатош то 10 март ҳайқати танировкаш, камбудӣ нестай, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол қарор дора мошин дар ноҳияи ҳамадонӣ бародаро ва нархша боша гуфтастай 15000 сомони тоҷикӣ. ки бо рубли имрӯза гардонем 101000 рубл мешавад. харидори аниқ боша гуфтай, марҳамат занг занед. мошин алишам мешавад. ба ягон намуд мошин вариантҳо боша, марҳамат пешниҳод кунед. барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дӯстон дар рӯи экрани шумо. Сеюм мошини фурӯшӣ ҳастай Daiwo Nexika соли барориши 1996, кузофи седан, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша газ бензин, коробкаш механика. мошина гуфтай баллонош нормалия, документҳои солона надора. ақибаш гуфтай камтарак задагия бампераш дига камбудӣ нестай, срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар ноҳияи Вахш бародаро қарор дора ва нархша боша гуфтаиса 10000 сомони тоҷикӣ. ки бо рубли имрӯза мешавад 67000 рубл. харидор аниқ боша гуфтай муомилат дора. барои маълумоти иловагира дӯстон ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшӣ ҳастай Daiwo Nexika соли барориши 1996, кузофи седан. абъём мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша гази бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дора, ягон камбудӣ надора бародаро. ман ин мошина худам шахсан медонам, мешиносам ки мошини бе камбудиай ва фавран фурӯхта мешавад дӯстон. айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи Файзобод ва нархша боша гуфтасай бародар 20000 сомони тоҷикӣ. ки бо рубли имрӯза мешавад 135000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай муомилат дора, савдо мешавад. барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшӣ ҳастай Mercedes-Benz C-Class соли барориши 1994, кузофи седан. абъём мотор бошад DVD, сӯзишворӣ бошад дизел, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега 1 сола техас мотор дора, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол қарор дора мошин дар ноҳияи Кони Бодом ва нархша боша гуфтасай соҳибаш 33000 сомони тоҷикӣ. ки бо рубли имрӯза мешавад 223000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай савдо мешавад. бо барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. шашум мошини фурӯшӣ ҳастай Toyota Yaris соли барориши 2007 сол, кузофи седан, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша гази бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, гуфтай фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе дӯстон ва нархша боша гуфтаиса 35000 сомони тоҷикӣ.
ки бо рубли имрӯза мешавад 236 000 рубл. Харидор аниқ бо шуфта муомила дора бо арзон мекунем. Барои маълумоти пурра ва аниқа ба даст овардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагӣ райи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Лайкгузориро бародар фаромӯш накун ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. ҳафтум мошини фурӯшаста Opel Vectra соли барориш 1995 кузофи седан. Авиё мотор бошад, ягшаш сӯзишворӣ бошад, бензин, газ, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега соҳибаш мотор, коробка нав аястраҷӣ задагӣ фавран фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат ва нархша боша гуфтеса 24 000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 162 000 рубл. Харидор аниқ бошафта арзон мешава, алишам мешава. Марҳамат дӯстон, барои маълумоти бо бештара пурра ва аниқтара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Канали Мошин Савдоро дӯстон дастгирӣ кунед. Мо ҳар рӯза беҳтарин мошинҳо бо нархҳои дастрас аз шаҳру ноҳияҳои кишвар пешкаши харидорон мекунем. ҳаштум мошини фурӯшаста Opel Astra F соли барориш 1996 кузофи хетчбек. Мотори 1.6 сӯзишворӣ бошад, бензин, газ, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега соҳибаш мотор, коробка хадавӯй нав 100%, задагӣ пусидагӣ надорад, 5 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. Мошинча 100% тайёрай барои ҳай кардан гуфтад. Срош нафрӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Ҳисор бародаро қарор дорад ва нархша боша гуфтеса 27 000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 182 000 рубл. Харидор аниқ бошафта муомила дора бо арзонам мекунем. Барои маълумоти пурра ва аниқ дӯстон рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Нӯҳум мошини фурӯшаста Opel Astra F соли барориш 1997 кузофи седан. Мотор 1.6 сӯзишворӣ бошад, газ, бензин, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега ҳуҷҷатҳош 5 моҳи дига ҳастай. Мотор 100%, баллонош бошад 60%, срош насун дар корай фурӯхта мешавад. Россия рафтеста мега. Айни ҳол бародарон мошин қарор дорад дар шаҳри Ҳисор ва нархша боша гуфтеса 28 000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 189 000 рубл. Харидор аниқ бошафта муомила дора бо арзон мешавад. Барои маълумоти бештар бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Нархи хубуш кадай, марҳамат занг занед, мошина ай даст натем. Даҳум мошини фурӯшаста Mercedes-Benz C-Class соли барориш 1998 кузофи седан. Авиё мотор бошад DV3, сӯзишворӣ бошад, бензин, газ, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега соҳибаш салон кожа, ҳуҷҷатҳош то моҳи декабри 2022 ҳастай фавран фурӯхта мешавад. Мошин қарор дорад айни ҳол дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтеса 37 000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 250 000 рубл. Харидор аниқ боша гуфта муомила дора арзон мешавад. Барои маълумоти пурра ва аниқа ба даст овардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯшӣ Toyota Corolla соли барориш 1998 кузов седан. Авиё мотор бошад, 1.8 сӯзишворӣ бошад, бензин, коробкаш автомат. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега задагӣ пусидагӣ надорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад. Баллонош навай фавран фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша боша гуфтеса 25 000 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 169 000 рубл. Харидор аниқ бошафта муомила дорад бо арзонам мекунем. Барои маълумоти пурра ва аниқа дӯстон дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯшаста ВАЗ 2109 соли барориши 2000 сол кузофи хетчбек. Мотор 1.6 сӯзишворӣ бошад, бензини холӣ, коробкаш механика. Мошин пола барот завадид мешавад, мега баллонош созай, баллонои запас ҳам дорум, мотор инжектор 100%, 1 сола ҳуҷҷат дора, диск колонка усилител дора. Срош насун дар корай фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора бародаро ва нархша боша гуфтеса 17 500 сомони тоҷикӣ, ки бо рубли имрӯза мешавад 118 000 рубл. Харидор аниқ бошафта муомила дорад. Барои маълумоти иловагиро ба даст овардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқа ай худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
13 мошини фурӯшӣ аст Opel Vectra аст соли барорӣ 1694 кузофи седан. Абъём мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега соҳибаш. Мотор 100%, ходовойшам 100%, задагӣ пусидагӣ надорад. Мошин тайёра, фақат мешини ҳайш мекунӣ. Фавран фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро қарор дорад ва нархша боша гуфтесай 14500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли имрӯза мешавад 98000 рубл. Харидори аниқ бошафта муомила дора бо арзона мешавад. Барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо мисли ҳарвақта ба анҷом мерасад. Раҳмат ки навора то охира тамошо кардем. Зинда ва сарбаланд бошен. бародаро дастгирии моро фаромӯш накунед. мо ҳар рӯза эълонҳои нав ба нави мошинҳои фурӯшӣ дорем. то навори оянда худтон эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо ба шумо бошад. хайр.